дар майдони театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ даҳумин маросими намоиши автомобилҳо ва мотоциклҳои қадима дозир гашт. маросими намоишӣ бо ибтикори ҳукумати шаҳри Душанбе ва клуби дӯстдорони ретромашинҳо баргузор карда шуд. қайд мешавад ки тибқи анъана бо дастури бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Молӣ дар пойтахт даҳумин фестивали намоиши ретроавтомобилҳо бароҳ монда шудааст. дар ин фестивал бештар аз 80 адад автомобилҳои солҳои гуногун ва махсусан аз солҳои 1930-1970 бо номҳои Мерседес, Зим М12, Чайка, Победа, Волга, Жигулӣ, Москвич, Запорожец ва мотоциклҳои намудҳои гуногун оварда шуда буданд. ҳамин чорабине ки дар шаҳри Душанбе дар назди опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ гузашта шудааст. ман ҳар сол аз соли 1916 инҷо иштирок мекунам. 16 то ҳозира ҳар сол вақте як сол нақш гузашта буд, дига ҳам сол ман иштирок мекунам. 27 рӯзи ваҳдати миллӣ ки ҳаст, мо барои ҳамаи шунавандагони ҳамин чиёза таъриф мекунем, доимо себ салам бошанд, дар Тоҷикистони мо доимо сулҳ бошад, офтоби рӯшан бошад. ҳадаф аз баргузории ин намоиш мардумро ошно намудан бо автомобилҳои асри гузашта ва ҳамчунин дар қатори намоиши автомобилҳои гуногун мусиқиҳои асри гузаштаро низ ба ҳозирин пешкаш намудан будааст. бархе аз иштирокчиён аз роҳҳои хеле дур автомобилҳои худро ба ин ҷо оварданд ва аз ин гуна чорабиниҳо изҳори хушнудӣ менамоянд. махсус барои ҳамин тамошои мошинои фестивали мошинои қадима омадам. раҳмат ба ташкилкунандагони ҳамин фестивал, ҳукумати шаҳри Душанбе ки бахшида ба 25 солагии ваҳдати миллӣ ҳамин чорабиниҳо гузаронданд.